Як шаба он ранҷ ки модар кашид, дар ду ҷаҳонаш натавон баркашид. Шоир мегӯяд як шаба он ранҷ ки модар кашид, дар ду ҷаҳонаш натавон баркашид. Як шаба ранҷе ки модар, як шаб бедорие ки модар барои мо ва шумо бедорӣ мекунад, як шаби қадр шумо зиндадорӣ кардем, 3 рӯзи дигар хоб айдас додем. Бубинед чӣ қадар афкор шудед. Як шаб шумо шаб зиндадорӣ кардед. Ҳар шаб кори модар ҳамин буд. Ҳар шаб, ҳар соате ту бедор мешудӣ, аз ҷош мехез, навозишот мекард, нигоҳот мекард. Шояд ягон мурчае газида, шояд ягон пашшае дар омада бошад, гаҳвораи туро мекушод, тоза мекард, олуфта мекард, туро мехобонд. Туро чӣ бало шудааст ки падарта ҳурмат намекунӣ? Туро чӣ бало шудааст ки раҳме ба модарат надорӣ? Додари азиз, дар дасти ман қариб